салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва мухлисони варзиш. Ин навбатан мо дастандаркорони барнома омодаем то ҷолибтарин хабару гузоришҳоро аз шабакаи Баҳористон манзуратон намоем. Дар студия Алиҷон Талбаков. дар толори маркази омодагии дастаҳои мунтахаб мусобиқаи қаҳрамонии самбои Тоҷикистон баргузор шуд. Дар ин мусобиқа ки миёни мардон доир гардид, 165 варзишгар аз шаҳри Душанбе 2 даста, вилояти Хатлон 2 даста, вилояти Суғд, вилояти Мухтории Кӯҳистони Бадахшон ва шаҳру навоҳии тобеи марказ ширкат дошт. Бино ба иттилои довари дараҷаи байналмилалӣ Маҳмуд Абдуллоев, самбочиён дар 9 вазн рақобат карданд. ғолибони мусобиқа ҳуқуқ пайдо карданд ки дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар мусобиқоти қаҳрамонии Осиё ва ҷаҳон ширкат варзанд. Инчунин Мавсуф илова намуд ки Федератсияи байналмилалии самбо ба иллати пандемияи коронавирус дар ҷаҳон як қатор мусобиқоти байналмилалиро ба муҳлати дертар моҳҳои сентябр, декабр интиқол дод. Ҳамин тавр дар 5 вазн гӯштингирони душанбегӣ Сомон Сангов, Акмалиддин Каримов, Муҳаммад Исо Раҷабов, Деваштиш Убайдӣ ва Хуршед Маҷидов ҷойҳои аввалро касб карданд. Дар 2 вазни дигар намояндагони вилояти Суғд Ҳамроз Раҷабов дар вазни то 82 кг ва Комроншоҳи Устопириён дар вазни то 90 кг пирӯз шуданд. Инчунин дар як вазни варзишгарони вилояти Хатлон Сорбон Латипов ва Мақсад Бердиев аз Бадахшон ғолиб омаданд. дар шаҳри Душанбе мусобиқа оид ба футболи хурд баргузор шуд. гузоришамон дар ин хусус. дар маросими ибтидои мусобиқаи футбол байни дастаҳои кӯчаву маҳаллаҳои пойтахт намояндагон аз Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ширкат доштанд. ташкили мусобиқаи мазкур идомаи тадбирҳои муассири Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар ҳамкории пайваста бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар самти тарғибу ташвиқи варзиш миёни аҳолӣ, махсусан байни ҷавонон, наврасон ва дарёфти чеҳраҳои нави соҳаи варзиш арзёбӣ карда шуд. дар доираи нақша чорабиниҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мусобиқаи футбол байни деҳа ба деҳа ва шаҳраку маҳаллаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда шудааст ки ин чорабинии мазкур имрӯз дар пойтахти азизамон шаҳри Душанбе бо иштироки тамоми маҳаллаҳои ҳудуди пойтахт баргузор гашта истодааст ва дар маросими кушодашавии ин мусобиқаи марҳилаи якуми футбол байни шаҳраку маҳаллаҳои шаҳри Душанбе ки тамоми шаҳраку маҳаллаҳои ҳудуди шаҳрро дар бар гирифтааст, бисёр дар як сатҳи баланди зарурӣ доир карда шуд. дар маросими ифтитоҳи мусобиқаи варзишӣ 17 даста аз шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияҳои шаҳри Душанбе иштирок доштанд ва давоми рӯзҳои баргузории мусобиқа миёни ҳам рақобат мекунанд. чуноне иттилоъ дода шуд, даври аввали мусобиқа то ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон идома мекунад ва дастаҳои ғолиб ба даври ҷумҳуравӣ рохат пайдо мекунанд. бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, махсусан раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Умалӣ, рушди футбол дар шаҳри Душанбе бисёр дар як сатҳи баланд қарор дорад, зеро ки барои тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби ҳарчи бештари наврасону ҷавонон ба ин намуди зебои варзиш тамоми имконияту шароитҳо фароҳам орда шудааст. мо мебинем ки дар ин майдончаҳои муосири варзишӣ ки имрӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд, ҳамарӯза наврасону ҷавонон ва махсусан сокинони пойтахт аз ин майдончаҳо барҳаво истифода мебаранд ва метавонем дар ин замина тарғиби тарзи ҳаёти солим ва махсусан наврасону ҷавононро ба варзиш ҷалб намоем ва раёсати кор бо ҷавонон варзиши шаҳри Душанбе низ дар навбати худ кӯшиш менамояд ки чунин чорабиниҳоро беҳтару хубтар ба роҳ монад ва мо тавонем ки тавассути баргузории чунин мусобиқаҳо имрӯз беҳтарин чеҳраҳои нави варзишро дарёфт намуда ба мусобиқаҳои гуногуни байналмилалии ҷумҳуравӣ сафарбар намоем. мусобиқаи футбол бо усули деҳа ба деҳа тибқи иттилои масъулини Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола дар сатҳи ҷумҳурӣ бо фарогирии варзишгарон аз тамоми деҳаҳо ва шаҳраку маҳаллаҳо доир карда мешавад. масъулин мегӯянд ин гуна чорабиниҳо боиси рушду равнақи варзиш миёни аҳолӣ махсусан байни ҷавонону наврасон мешавад ва ҳам боис мегардад ки чеҳраҳои нав дар футбол падид оянд. рӯзи аввали мусобиқа ҳам миёни дастаҳои интихоб гардида хуб ҷараён гирифт ва ин шаҳодат аз он медод ки дастаҳои ҷавонон воқеаи ҷонибдори ташкили ин қабил мусобиқаҳои варзишӣ ҳастанд.
федератсияи байналмилалии футбол мавқеи тимҳои миллии оламро дар моҳи апрел муайян намуд. Бар асоси он Тоҷикистон дар раддабандии нав мавқеашро дар байни 211 кишвар бо 1152 имтиёз дар ҷойгоҳи 121 нигоҳ дошт. Дар феҳристи нави Федератсияи футболи ҷаҳонӣ Белгия мисли пешин бо 1765 имтиёз ҷойи аввалро касб намудааст. Фаронса бо 1733 имтиёз дар зинаи дуввум ва Бразилия бо 1712 имтиёз дар зинаи севум ҷойгир шудаанд. Тоҷикистон дар байни дастаҳои мунтахаби миллии Осиё ки ба Конфедератсияи футболи Осиё шомиланд, мақоми 23-умро соҳиб шудааст. Дар Осиё Ҷопон дар мақоми аввал қарор дорад, Эрон дуввум ва Кореяи Ҷанубӣ севум мебошанд. Аз байни кишварҳои пасту шӯравӣ зинаҳои баландро дар раддабандии Федератсияи футболи ҷаҳонӣ Украина зинаи 24-ум, Русия мақоми 38-ум ва Узбекистон мақоми 85-умро ба даст оварданд. имрӯзҳо дар ҷумҳуриямон гӯшини ҷопонӣ ҷудо шакли оммавиро касб мекунад. Албатта ин ҳама дар бунёд сохтани толору варзишгоҳҳо ва таваҷҷӯҳи беандозаи наврасону ҷавонон дар минтақаҳои мухталифи кишварамон маҳсуб меёбад. гузориши ҳамкорамон дар ин хусус. марҳилаи дуюми мусобиқаи кушоди интихобӣ бо иштироки паҳлавонони навраси солҳои таваллудашон 2006 ва 2008 дар толори муассисаи давлатии мактаби варзиши рақами 4 вилояти Хатлон баргузор шуд ки зиёда аз 70 варзишгар дар ин ҳамоиш иштирок карданд. бояд гуфт ки ин намуди гӯштин айни замон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб тамрин дода мешавад. аз зеро дар мусобиқа аз 10 шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб варзишгарони навраз қуввасанҷӣ карданд. ширкати варзишгарони ноҳияи Данғара дар ин хело назаррас буд ва онҳо тавонистанд ки бо роҳбарии мураббии ҷавон Искандари Убайдулло ба гирифтани рохат ба марҳилаи сеюми мусобиқаи ҷумҳуриявӣ мушарраф шаванд. 7 сол мебошад ки ман дар ин риштаи намуди гӯштини ҷудо тамрин медиҳам ва имрӯз мо дар ин мусобиқаи минтақавӣ оид ба гӯштини ҷудо баргузор гардид. мо зиёда аз 10 нафар варзишгар имрӯз овардем. 3 нафарашон рохат ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ гирифтанд. мо бовари комил дорем ки ин 3 нафаре ки рохат гирифтанд дар вазнҳои гуногун, яъне вазни 42 килограмм, 2 нафар финал баромаданд, ҳарду айноҳияи Данғара вазни 50 килограмм буданд. иттилоъ дода шуд ки мусобиқа бо мақсади баланд бардоштани маҳорати варзишгарони наврас, мустаҳкам намудани алоқаи дӯстии онон ва ҳамзамон дариёфт намудани чеҳраҳои нави ҷудо барои дастаи Хатлонду минтақаи Кӯлоб гузаронида шуд. беҳтарин варзишгарон ба марҳилаи ниҳоии мусобиқот роҳ ёфта дар ҳамоишҳои дастаҷамъӣ омодагиҳои хешро идома медиҳанд. ҳадаф аз гузаронидани чорабинӣ муайян намудани тими мунтахаби дастаи Хатлони ду ва сафарбар намудани онҳо ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки дар шаҳри Бохтар мегузаранд иштирок кунанд. дар мусобиқа имрӯза зиёда аз 70 варзишгар иштирок доранд ва дар ин мусобиқа беҳтарин варзишгаро аз 10 шаҳри ноҳияи минтақаи Кӯлоб иштирок доранд. дар даври ниҳоии мусобиқаи мазкур асосан дастаҳои шаҳри Кӯлоб, ноҳияҳои Восе, Фархор, Ховалинг, Данғара ва Муъминобод бештар зинаҳои ифтихориро ба даст оварданд. ҷоизадорон ва ғолибони мусобиқаи мазкур дар вазнҳои гуногун аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаи Кӯлоб бо медалу ифтихорномаҳо қадрдонӣ шуданд. дар мусобиқаи қаҳрамонии бокси Тоҷикистон ки дар маҷмӯаи варзишии хадамоти алоқа доир шуд, беш аз 120 варзишгар аз ҳамаи манотиқи кишвар ширкат варзиданд. мушзанҳо аз рӯи 13 дараҷаи вазнҳо 5 вазн миёни занон ва 8 вазн миёни мардон рақобат карданд. ҳамин тариқ дар сабқати занон дар ҳамаи 5 вазн варзишгарони шаҳри Душанбе Сумая Қосимова, Меҷгона Самадова, Шоира Зулқайнарова, Идимо Холова ва Фарзона Каримова ғолиб шуданд. дар сабқати мардон дар 5 вазн варзишгарони Душанбе Саид Икром Амонов, Мирзо Муҳаммад Бахтиёр, Аҳмадҷон Саидов, Давлат Болтаев ва Сиёвуш Зуҳуров ҷойҳои аввалро касб намуда бо медалҳои тилло сарфароз гаштанд. дар ду вазни дигар мушзанҳо аз вилояти Суғд Муҳаммад Абдусамадзода зери 52 килограмм ва Абдураҳмон Ёқубов то 63 килограмм, инчунин Бахтовар Сагизов дар вазни 57 килограмм аз вилояти Хатлон ғолиб омаданд. қаҳрамонҳои нави бокси Тоҷикистон ба ҳайати дастаҳои мунтахаби занона ва мардонаи кишвар дохил шуда, минбаъд Тоҷикистонро дар мусобиқоти байналмилалӣ
намояндагӣ хоҳанд кард. тибқи иттилои довари дараҷаи байналмилалӣ Мансур Муҳиддинов дар мусобиқаи имсола ду мушзани маъруфи тоҷик Баҳодур Усмонов дар вазни то 63 кило ва Шаҳбоз Неъматуллоев дар вазни то 81 кило ки ба бозиҳои тобистонаи Олимпии Токио рохат гирифтанд, ширкат надоштанд. ба ҳар ду имкон дода шуд ки ба мусобиқоти байналмилалӣ бахусус Олимпиадаи соли 2021 хубтар омодагӣ бигиранд. абдуваҳоб қосимов ҳанӯз аз хурдсолӣ ба майдони паҳлавонӣ роҳ овардааст. нозикиҳои гӯштини ҷудоро аз мураббии шоистаи варзиш Садриддин Обидов ва устоди варзиш Сунатулло Расулов омӯхт. номбурда дар риштаи ҷудо фаъолона ширкат варзид. айни ҳол ба ҳайси мураббӣ кору фаъолият дорад. аз фаъолияти мураббигиаш 4 сол сипарӣ гашт. мавсуф нозикиҳои ҷудоро ба кӯдакону наврасон меомӯзонад. барои дуруст ва мақсаднок ҷараён гирифтани машғулият аз устодони соҳибтаҷриба маслиҳатҳои муфид мепурсад. мавсуф бо дастгирии мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Носир Бозоров филиали клуби паҳлавонро дар ноҳияи Рудакӣ ташкил намуд. қобили тазаккур аст ки гӯштини ҷудо дар шароити кунунӣ дар ҷумҳурӣ ҳамон шакли оммавиро касб мекунад. албатта сухан дар мавзӯи таваҷҷӯҳи бештар доштани наврасону ҷавонон меравад ки омӯзонидани нозикиҳои он дар тамоми минтақаҳои мухталифи кишварамон роҳандозӣ карда шуд. гӯштини ҷудо ки намуди олимпия аст барои варзишгар на фақат донистани сабку усулҳои хоси он кифоягӣ мекунад, балки омӯхтани дигар хусусиятҳоро низ тақозо дорад, чунки ин нави гӯштин дар баробари пешравиаш ба худ қоидаи навро гирифт. аз ин рӯ омӯхтани он на фақат барои варзишгар, балки ба доварон низ шарт аст, чунки надонистани қоидаи пурраи гӯштин метавонад ба нофаҳмиҳо орад. чуноне маълум аст, шогирдони мураббии ҷавон Абдуваҳоб Қосимов то ҳол қувваашонро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта насанҷидаанд, аммо иштироки онҳо дар сабқатҳои дохил шоистаи таҳсин аст. масалан дар шаҳри Ҳисор мусобиқаи кушода баргузор гардид ва тарбиятгирандагони мураббӣ дар вазнҳои хеш соҳиби мақомҳои гуногун гардиданд. бисёртар ман дар шаҳри Бохтар, дар шаҳри Душанбе ва дар шаҳри Ҳисор мусобиқаҳоямро гузаронидаам. ман мехоҳам дар оянда боз ба мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок карда ҷойҳои намоёнро соҳиб шавам. солҳои охир дар Тоҷикистон ташкили мусобиқаҳо миёни кӯдакону наврасон ҳам вусъат ёфт. бо вуҷуди ин ҳамасола мусобиқаи ҷумҳуравӣ баргузор мегардад ки ташкили он дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон амалӣ меёбад. илова бар ин яке аз бандҳои барномаи маҷмӯи рушди варзиш мунтазам гузарондани мусобиқот буда дар ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим ва оммавӣ гардонидани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш заминаи мусоид фароҳам меорад. дар 8 мусобиқа ҷои дуюмро гирифта 35 то аввалро гирифтам. албатта ине ки як паҳлавон ба майдони мардонагӣ рӯ мениҳад, таваҷҷӯҳаш ба бозиҳои миллӣ ва эҳё бахшидани он дучанд мегардад, яъне он хоҳу нохоҳ ба омӯзиши нозикиҳои гӯштини миллӣ низ мепардозад ва гӯштини ҷопонӣ ки бархе усулҳояш ба гӯштини тоҷикӣ шабоҳат дорад, дар истифодаи бо сурати амалу ҳаракатҳо ҳам мусоидат мекунад. аз инҷост ки наврасон дар мусобиқаҳо аз рӯи гӯштини суннатии гӯштингирӣ ҳам қувваознӯӣ карданд. мураббӣ дар баробари омӯзондани ин нави гӯштин инчунин шогирдонро ба мусобиқаҳои гӯштини миллӣ низ омода мекунад. мусобиқаҳо дар шаҳри Ҳисор, шаҳри Душанбе дар ҳама ҷо гузаштам ва ман 11 та ҷои якум дорам ва 6 та ҷои дуюм ва 3 та ҷои сеюм дорам. мураббии ҷавон барои такмил ва сайқал додани дараҷаи варзишгарии шогирдон дар толор мусобиқаҳоро ташкил менамояд. ин тадбир ба ҳолати ҷисмонӣ ва фаҳмиши баланди майдондории эшон мусоидат карда ба мураббӣ низ имкон фароҳам меорад то дар интихоби беҳтаринҳо ҷиҳати ширкат дар сабқат иштибоҳ нанамояд. илова бар ин тарбиятгирандагони толор бо дигар мактабҳои варзишӣ дар масоили ташаккули машғулиятҳои дастаҷамъӣ робитаи зич дорад. конфедератсиони футболи Осиё санаҳои нави баргузории мусобиқоти қаҳрамонии футзали Осиё инчунин қаҳрамонии бошгоҳии футзали қораро дар соли 2020 тасдиқ кард. мусобиқаи қаҳрамонии футзали Осиё 2020 ки мебоист аз 26 феврал то 8 март
дар ашхоботи Туркманистон баргузор мешуд ба иллати хуруҷи коронавирус дар ҷаҳон ба рӯзҳои 5 ва 16 август гузаронида шуд. Мусобиқаи қаҳрамонии бошгоҳии футзали Осиё 2020 бошад рӯзҳои 2 ва 13 декабр дар Амурати Муттаҳидаи Араб барпо мегардад. Дастаи мунтахаби миллии футзали Тоҷикистон дар қаҳрамонии Осиё 2020 дар гурӯҳи А бо дастаҳои Туркманистон, Ветнам ва Умон рақобат хоҳад кард. Бояд гуфт ки аз рӯи натиҷагирии қаҳрамонии футзали Осиё дар Ашхобод 5 дастаи беҳтарин ба ҳаққи ширкат дар қаҳрамонии ҷаҳон 2020 ки аз 12 сентябр то 4 октябр дар Литва доир мегардад, мушарраф мешаванд. Файзулло Алиев мураббии бокс аст. Вай дар мактаби махсуси кӯдакон ва наврасонӣ захираҳои олимпии рақами 9 шаҳри Душанбе бо устодаш Дилшод Шоев ба тарбияи мужзанони лоиққадманд машғул мешавад. Айни ҳол маҳфили боксро дар маҷмӯаи варзиши Алоқа роҳандозӣ намуд. Шумораи дастпарваронаш ба 30 нафар мерасад. Худи Файзулло беш аз 13 сол дар бокс тамрин гирифта, ҳунарашро дар чандин мусобиқаҳои дохил ва ҳатто берун аз марзи ватан сарбаландона санҷидааст. Ногуфта намуданд ки мактаби варзишии шаҳри Душанбе оид ба бокс аз замони таъсисёбӣ то ин дам дар тайёр ва омода кардани мужзанони лоиққадманд саҳми муносиб дорад. Масалан, дар се бозиҳои олимпии охир тарбиятгирандагони мактаб ширкат варзиданд ва дар солҳои гузашта ҳам дар мусобиқаҳои мухталифи варзишӣ иштироки фаъолона доштанд. Мусобиқае ки чанде қабл дар мактаби мазкур доир гардид, дастпарварони мураббӣ қувватсанҷӣ карданд. Аслан бокс аз варзишгар тактикаву техникаи махсусро тақозо мекунад ва ба гуфти варзишгарон варзишгар танҳо дар ҳолати дуруст ба роҳ мондани ҷамъомади муштараки тамринҳо ба мақсади асл мерасад. Дар мактаби махсуси кӯдакон ва наврасони захираҳои олимпӣ оид ба бокси рақами 9 мутахассисони бо таҷриба ҷамъ оварда шуданд. Яке аз шогирди фаъоли мураббӣ Шуҳрат Ҳалимов аст. Ном бурда дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 90 пойтахт ҳамон таҳсил мекунад. ӯ аз рӯи ҳавас узви маҳфили бокс нашудааст. Мақсад дорад ки шумораи медалҳояшро дар мусобиқаҳои мухталифи байналмилалӣ зиёд намояд. ба маҳфили бокс наврасон аз синни 10 солагӣ аъзо мешаванд. маҳз дар ҳамин сол мураббӣ метавонад ки паҳлӯи онро ба осонӣ ба онҳо омӯзонад. тез иштироки онҳо дар мусобиқаҳо, ҳамзамон гузарондани ҳамоишҳои таълимиву тамринӣ дар хориҷи кишвар низ аз талаботи асосии машғулиятҳост. Иззатулло Қаландаров навомӯз аст. Номбурда машқу тамринро аз гӯштини тарзи озод оғоз кард. Муддати 1 сол нозикии гӯштинро омӯхт, вале ояндаи дурахшонашро дар маҳфили бокс дид. ҳамин аст ки дар 5 моҳи фаъолият қувваашро дар майдон санҷид. бокс ба ман хеле маъқул аст. ман мехоҳам дар оянда парчамбардори давлат, парчамбардори миллат мисли Дилшод Назаров шавам. дар чандин мусобиқаҳо иштирок намудам ва ҷоиз 1, 2, 3-ро сазовор гаштам. чуноне ки иброз намудаем, иштироки мунтазами онҳо на фақат дар мусобиқаҳои дохил, балки байналмилалӣ кафолати аз худкунии сабку услубҳои нави бокс мегардад. яъне бокс дар ҳоли ҳозир дар ҷаҳон хело пеш рафта ба низомномаи он тағйиротҳо ворид карда шуд. агарчи пештар дар бокси ҳаваскори варзишгарон дар мусобиқа бо сарпӯш қувваозмоӣ мекарданд, вале дар 2 соли охир ин қоида гирифта шуд ва каме вазнинтар гардид. аниқтараш аз ин пас боксчиён дар мусобиқаҳо байни бузургсолон бесарпӯш зӯрозмоӣ мекунанд. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо ҳайати эҷодӣ пешкашатон намудем. мутмаинем ки дар оянда тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро сармашқи кори ҳаррӯзаи хеш медонед. хайр, шоду пирӯз бошед.